салом алейкум ҳаводорони ММА, ба канали мо обуна шуда дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. Рафтем. агар шумо пойафзолҳои чармин замонавӣ ва ба табъи дили худро ҷустуҷӯ мекунед, пас ба интернет магазини мо дар телеграм обуна шавед ки дар он ҳама намуди пойафзолҳои сифати олӣ ҷамъ оварда шудаанд. силка дар комментария ё ин ки барои фармоиши ин пойафзолҳо дар ватсапи дар рӯи экран бода нависед. варзишгари тоҷик Нурулло Алиев ба даъвати нав омода мешавад. Нурулло Алиев пас аз ба расмият даровардани ҳамаи ҳуҷҷатҳо бояд ба Тагон баргардад. худи варзишгар дирӯз дар шабакаи инстаграмаш хабар дод. ҳоло ҳуҷҷатҳоро барои виза гирифтан пешниҳод мекунем. ба наздикӣ хабарҳои хушро интизор бошед. пас аз гирифтани виза ба Амрико барои омодагӣ парвоз хоҳам кард, гуфт Нурулло Алиев. рӯзҳои охир варзишгар бисёр дар шабакаи инстаграм фаъол буда мухлисонашро аз хабарҳои тару тоза огоҳ карда истодааст. шумо дар Тагон Нуруллоро бо кӣ дидан мехостед? ҳатман дар комментария нависед. промоушени машҳури амрикои UFC расман муҳориба дар вазни нимсабук байни Муҳаммад Наимов ва Мелсик Багдасарянро расман эълон кард. ин муҳориба 22 июн дар доираи мусобиқаи UFC Саудӣ Арабия мегузарад. Наимови 29-сола бори охир дар Тагон моҳи феврали соли 2024 дар мусобиқаи UFC Fight Night 237 бар зидди Эрик Силва баромад кард ки ӯро бо нокаути техникӣ дар даври аввал шикаст дод. рекордаш ба 11 ғалаба ва 2 мағлубият баробар мешавад. ёдовар мешавем ки дар мусобиқаи UFC дар Арабистони Саудӣ дар кадри асосии муҳориба байни Ҳамзат Чимаев ва экс-чемпиони созмон Роберт мебошад. Муин Ғафуров 18-6 дар марҳилаи ҷамъбастии тамринҳои худ қарор дорад ва рӯзҳои наздик барои баромад ба набард муқобили Кунго Хоканг 19-10 омодагӣ мебинад ва ба тамринҳои сабуки вазнпартовӣ шурӯъ мекунад. ёдовар мешавем ки расмкори мо рӯзи 22 июн дар мусобиқаи UFC Fight Night дар шаҳри Ар-Риёз баромад хоҳад кард. дӯстони азиз, ин буд хабарҳои мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои навбатӣ шоду пирӯз бимонед.